нархи 1 кило картошка яке аз маҳсулоти аслии истеъмолӣ дар бозорҳои шаҳри Душанбе то ба 4 сомонӣ расидааст. То 3 рӯзи пеш 1 кило картошка аз 2.5 то 2.7 сомонӣ нарх дошт ва ҳоло бештар аз 1 сомонӣ нархи картошка боло рафтааст. тоҷирон барфбориҳои зиёд ва баста шудани ағбаи соланг дар Афғонистонро ки тариқи он аз Покистон картошка ворид мешуд, сабаби аслии боло рафтани нархи картошка дар Тоҷикистон медонанд. аз тарафи дигар дар пайи як инфиҷори маргбор дар Покистон, он кишвар марзҳои худро ба Афғонистон бастааст ва ҳоло интиқоли молу коло ба мушкил рӯбарӯ шудааст. Нуриддин Гурезов, як сокини шаҳри Душанбе, дар тамоси телефонӣ 5 март ба Радио Озодӣ гуфт, аз бозори Шоҳмансури Душанбе 1 килограмм картошкаро бо нархи 4 сомонӣ харидорӣ кардааст. Сокинони дигари шаҳр низ болоравии бесобиқаи нархи картошкаро тасдиқ карданд. Суман Мирова, як сокини дигари шаҳри Душанбе гуфт: ниҳоят қимат шудааст ки аслан бигирем маоши мардум худаш сар то сар зиндагӣ басанда нест. Ба ҳар ҳол хеле барои халқ мушкил аст ки нарху наво хеле қимат шудааст. Картошка аслан албатта бе картошка ягон хӯрок тани худро намегирад. мақсад ки картошка хӯроки доимӣ ҳар як оила ба ҳисоб меравад. тоҷирон мегӯянд ҳарчанд истеҳсоли картошка дар дохили Тоҷикистон имсол зиёд шуда буд, вале ҳанӯз ҳам аз кишварҳои хориҷ бахусус Покистон ин навъи маҳсулот зиёд ворид мешавад. Парвиз Шарипов, раҳбари ширкати Глобал, як ширкати воридкунандаи молу маҳсулот аз хориҷи кишвар, 5 март бар Радио Озодӣ гуфт, ним моҳ боз ағбаи соланг дар Афғонистон бастааст ва ҳаракати мошинҳое ки ба Тоҷикистон молу маҳсулот интиқол медиҳанд қатъ шудааст. Тоҷикистон барои таъмини аҳолияш бо картошка худкифо нест. солона Тоҷикистон ба ҳисоби миёна бештар аз 300 000 тонна картошка ҷамъоварӣ мекунад, вале талаботи аҳолӣ ба ин маҳсулот аз 500 000 тонна бештар аст. бинобар ин Покистон ягона кишварест ки талаботи сокинони Тоҷикистонро аз хориҷ бо маҳсулоти картошка таъмин мекунад.